ассалому алейкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз бо Аловуддин. имрӯз дар меҳмонии мо бисёр меҳмоне ки дер интизораш будем, гӯем хато намекунем ва бисёр ин кас серкоранд ва мегӯям омӯзгори оддӣ не, омӯзгори фанни маҳорати актёрӣ, оне ки ба мо дарс меомӯзанд, дарси дуруст сухан гуфтан, дуруст амал кардан, дуруст иҷро кардани нақшҳоро, яъне ҳамашро ва инчунин коргардони ҳам театр, коргардони синема, коргардони телевизион ва бисёр як шахси бисёр соҳиби эҳтиром ва ман аз он шукрона мекунам ки бо ҳамроҳи ин кас кор кардем дар театри ба номи ато муҳаммаҷону чанд намоишнома таҳия кардан. Шумо дер интизор нашавед, тоқататон тоқ шуд, он касам бошанд. Нигина Раҷабова, муаллимаи азиз, хуш омадед Нигина ва вақт пайдо кардеду ба барномаи мо омадед. ва ман фикр мекунам ки шумо ҳамтун омадед, чунки пеш аз омадани шумо аллакам мебинам инҷо боимҷон оварданду. Хуш, чӣ тайёр мекунем? Мы хуриш тайёр мекунем, салат из баклажанов по-корейски. О, яъне ки боимҷон бо тарзи кореягӣ. Хеле хуб. Барои ҳамин шумо боимҷонро интихоб кардед. Ман мебинам дар инҷо ман сири пиёзу қаламфури тезу сабзию пиёз. Хеле хуб, хеле хуб. Хуш омадед боз як бор дигар ба барномаи мо. Ман дар хизмати шумо. Биёед сар мекунем. Хуш. Барои мо чӣ лозим аст? Барои мо ман сковородка дар бале. як сковородка чуқур. Чуқур. Ман инҷа як тоба аст. Мешавад. Як тоба. Хуш. Даргирон. Ман медонам ки шумо бештар бо ҳарду дастон навишта метавонед, ҳам бо дасти чап ва ҳам дасти рост, корро бештар дар дасти чапатон мегиред. Барои ин шумо ба инҷо гузаред, ман ба инҷо. Хуш, то ин ки роҳаттар бошед, як тобаи дигар дар инҷо. Хуш. Ба мо чӣ дар кор? Аввал биёед шумо ва ман равған меандозем. Беҳтараш ки равғани оливковое истифода барем. Бале, равғани зайтун, як равғани парҳезӣ ва хеле хуб аст ва мо онро истифода мебарем. Хуш. Так, дар мегиронем. Дар мегирем. Ман фикр мекунам Нигина, шояд аз мо суҳбат мекунему, равған тез гарм мешавад. Беҳтараш ягон маҳсулотам тайёр кардан гирем. Хоб, барои ки ба мо равғани хеле гарм дар кор, Алудин. Ба ман чӣ сипориш метиҳед, ман чӣ кор кунам? Ба шумо ёки не, Алудин, мо бояд ҳама ҳаҷми ҳама намин маҳсулотро як хел бурем. Бо як андоза бошад. Бо як андоза бошад. Барои он биёед ман сар мекунам, шумо давом медиҳед. Шумо ба ман фаҳмонед? Ёки якҷоя мекунем. Якҷоя. Манам мисли шумо барин. Шумо медонед ки дӯстон аввал чорбулак кунед. Чорбулак мекунем. Ва баъд бо ҳар як қисми як чорякаша се қисм кунед. Так. Ин хӯрок бисёр хӯроки хуб аст барои одам. Як қисми оне мо бо се қисм тақсим мекунем, а? Да. Бале, ҳар як қисми онҳоро боз ба се қисми дигар тақсим мекунем. Мана. Аввал чор тақсим кардем? Чор тақсим кардам, мана. Як, ду, се, чор. Муаллима дар ҳама ҷо муаллиман. Да. Гувоям суханонем аст. Бале. аз сабабе ки боимҷони шумо камтар дарозтар аст. се тақсим кунед. Се тақсим кардам. Пеш аз оне ки Нигина Раҷабова, муаллимаи донишкадаи фарҳанг ва санъати ба номи устод Мирзо Турсунзода шуданд, худашон бо чӣ сабаб шуд ки шумо ба донишкадаи санъат омадиду ба шӯъбаи актёрӣ дохил шуд? Чӣ сабаб буд? Сабаби асосӣ он буд ки вақте ки ман дар мактаб мехондам, аз тарафи муаллимони мактаб бисёр як вай медидам. Нисбати мо ҷавонон як рафтори на он қадар чӣ хел гӯям дуруст рафтори чӣ хел мешавад ба забони русӣ не очень честно. Ва ҳамин чиз маро бори аввал хеле вай кард. Ба ғазаб овард ва ман хостам ки кино гирам ва ҳамин проблемаи ҷавонҳоро дар экран нишон диҳам. Ман ҳамин яке аз умуман ҳама проблеме ки байни ҷавонону барои бузургсолон, яъне писару падар, нофаҳмӣ байни ҳамдигар. Нофаҳмиҳое ки умуман байни одам мешавад. Ин сабаб шуд? Ин сабаб шуд. Ва баъд боз баъдтар фикр кардед ки як хулоса омадед ки ман бояд як филме
ман бояд филме гирам ки дар бораи ҳамин проблемаҳои ҷавонон муносибатҳои байни одами ҳоло наврас ва аллакай калонсол бале бале ҳамин проблемаҳоро мехостам бардорам ва ҳамин сабаб шуд ва умуман дар ҳаёт коргардон ин як шахсе мешавад ки ҳамин проблемаҳои ҷамъиятро метавонад бинад метавонад дар хусуси ҳамин андеша кунад нишон диҳад ба ҷамъияташ ба мардум бо намоишномаҳои таҳия кардааш ё филми таҳия кардааш водор кунад ки мо андеша кунем проблемаро бардорем бинед ман нигинаро 40 сол боз мешиносам бале ва бори аввал ман дар ҳамин барнома фаҳмидам ки чӣ сабаб шуду нигина ба донишкадаи фарҳанг ва санъат омаданду ба ин шӯъбаи актёрӣ дохил шуданд. Шумо онҷо он сол режиссурам буд? Режиссура буд, лекин писари амакам гуфт ки барои он ки ту коргардони хуб шавӣ, ту бояд аввал касби актёриро омӯзӣ, то ин ки бо актёрҳо нағз кор карда тавонӣ. Ва ман ба гапи ӯ даромадам, ҳамин корро кардам, лекин ин ғалат аст. Чунки табиати актёрӣ ин тамоман табиати дигар аст ва кори коргардон аз актёрӣ фарқ мекунад. Ман набояд ба шӯъбаи актёрӣ дохил мешудам, барое ки вақти зиёдеро ба ин сарф кардам ва умуман баъд ҳамин хел ҳаёт ҳамин хел шуд ки ҳамаш ба якдигар печид. Боимҷонро ба зарф гирем. Баъд ман инҷа боз якта дигар майда карда истодам. Баъд намак кунем, ба як 10 дақиқа гузорем ки вай намакро ба худаш кашад ва дар ҳамин вақт ҳамин заҳри боимҷон мебарояд. Бале. Боимҷон хуш, шумо омадед дохил шудед. Шуморо роҳбари он вақта бадии курсам бадии курсатон Малика Алимбековна Ҷурайбекова буданд. Баъд ба мо бисёр коратон омад кард ки дар курси мо Борис Иванович Бибиков ҳам дарс медоданд. Борис Иванович Бибиков ва Ольга Пешова ин ду шахсияти бисёр маъруф рӯҳашон шод бод дар тарбияи умуман дар рушди номуи санъати тоҷик хизмати бисёр бузург карданд. Чунки аз ҳамун оғози таълимашон дар курси Ҳошим Гадоев, Тамара Абдушукуру, яъне ки Майрами Соева, ҳама барҷастаҳои сутунҳои санъати театри тоҷик дарс гуфтанд. Маҳмудҷон Воҳидов боз баъд аз оно ки онҳо хатм карданд, онҳо боз дарс гуфтанд ба дуюм курсе ки рафтанд дар онҷо таҳсил карданд. ёдатон бошад агар манзурам Сора Музаффиршоева курси сеюм масалан сеюм якум Тамара Махсумовна курси Тамара Махсумовна дуюм курси Малика Алимбековна Абдулафиз Қодиров, Малика Ҷурайбекова, Дилбар Умарова, Гулсара Абдуллоева, Амонулло Қодиров, яъне ки Шоди Солев, Ғолиби Суломов, онҳое ки омаданду театри ҷавонон дар асоси хатмкунандаҳо инҳо дар он ҷо кушода шуд. Яъне инҳо бисёр саҳми бузург гузоштанд дар санъати театри тоҷик. ва минабинед ва шумо бале инҷо мемонем. Хеле хуб. Аслан мо бояд ки сабзиро аз ин тёркаи ки корейская тёркарошаи карӣ бояд гузаронем. Вақте ки сабзиро мегузоранд анами хел бояд мегузаронем. Ин намешавад, аз оне ки мо дорем. Не, ин намешавад. Бояд ҳамчун вай ин бисёр хунук ин чи не намешавад, барое ки ман аз аввал гуфтам ки боимҷон ва ҳама маҳсулот бояд як хел майда карда шавад. Ман наметавонед ба мисли ош аз ош камтар тунуктар. Хеле хуб. барое чи ман Борис Владимировичро дӯст медорам, барое ки он кас актёри МХАТ, шогирди худи Станиславский, Михаил Чехов ва вақте ки ман як духтараке ки на он қадар санъати театрро мефаҳмидам, на он қадар санъати актёриро, он кас як энциклопедия буда. хонашон вақте медаромадед, агар 4 хонадар бошад, агар ҳар 4 хонадар пури китоб буд. Як хона, як худи хона танҳо китобҳои афсона буд.
аз замин поён то боло 4 девор. Афсона, фақат афсона. Ки ин китобхонаи сеюм ё чоруми Борисвладимирович буд. аз ҳамунҷа ман шуғл ба китобхонӣ сар шуд ва бисёр чизҳоро он кас ба ман омӯхтам, Борис Владимирович Бибиков. баъди шиносоӣ бо чунин инсон дар институти санъат боз дарс медоданд, агар ёдат бошад, Мақсудшоҳи Матшоев. Он кас дар курси режиссура дарс медод, ман ба дарсҳои он кас мерафтам. Боз як одами дигар дар ҳаёти ман пайдо шуд, ки чӣ хел гӯям, шахсияти он кас ба ман таъсир кард. Мақсудшоҳ аз бисёр ҷиҳатҳо шахси комил буд ва ҳам мусиқӣ менавишт, ҳам шеър мегуфт, расм мекашид. Дар ҷодаи масалан оҳангсоз буд. бисёр оҳангҳои ӯро Далер Назаров месарояд ва онҳо дӯстҳои беҳтаринам буданд бо Далер. Як бор Далер ман дар бораи Мақсудшоҳ медонӣ чӣ гуфт? Гуфт, ки агар Мақсудшоҳ гӯяд, ки мана ҳамин миз масалан сафед аст, агар Мақсудшоҳ гӯяд, ки миз сафед несту сиёҳ аст, ман мебинам, ки вай сафед аст, лекин ман мегӯям, ки сиёҳ аст. ҳамин қадар ба вай ман бо ихлосу сахт доштам. Он вақте ки мо мехондем дар институти санъат, як вақти тиллоии институти санъат гӯем, хато намекунем. чунин шахсиятҳо Абдушукурова, Тамара Махсумовна Абдушукурова, Солеҳзода, баъд вай муаллимамон аз нутқи саҳнавӣ Файзов, Маҳрам Файзов, ино қадар шарофати онҳо, мана мо ҳар як қадар ҳунармандоне ки дар театрҳои сартосари ҷумҳурӣ кору фаъолият мекунанд, бештарашон аз ҳамин устодони бузург сабақ гирифтанд, омӯхтанд сухан гуфтанро, роҳ рафтанро ва умуман касби бисёр мушкил касби актёриро. тоҷик ҳамеша як мавқеи худашро дошт дар ҷаҳони театрӣ ва ҳамеша интизор буданд ки театр як намоишномаи театри тоҷикро бинанд. манзурам он солҳо вақте ки мо намоишномаи Антигонаро рӯи саҳна мондем ва театри ҳамон соли 85-90 рушди як санъати театри тоҷик буд. барое ки чанд театри нав, театр студияи нав пайдо шуданд ва ҳар як театри нав худаш ба худаш як вай буд. гурӯҳҳои қавӣ ҷамъ шудану як гурӯҳи бисёр ҳамфикрҳо буданд. асос ки умуман дар театр ман фикр мекунам ҳамеша шумо ки ба ҳайси омӯзгор фаъолият мекунед, коргардон, умуман пеш аз оне ки намоишномаро рӯи саҳна меоред, шумо омада ҳайати эҷодиро ҷамъ мекунед ва дар он ҷо намоишноматонро мехонед. пас аз оне ки шумо хондед, шумо дар онҳо чӣ мебинед? шумо мехоҳед ки онҳо ҳамфикри шумо шаванд ё ки онҳоро ба ҳамин гуфти гапҳои мардум, ки мардуми оддӣ шумо ба ҳамун онҳоро ба ҳамун беморие ки худатон ман фаҳмидам ту чӣ гуфтан мехоҳӣ. Масалан вақте ки ба театри Қурғонтепа бори аввал омадам, аз сабабе ки труппаи театрро намедонистам ва барои ҳамон интихоби асар хеле душвор буд. лекин ба ман Амалхонум Гаджиева ба фикраму Нур Табаров як асарро пешниҳод карданд. Асари туркӣ буд. туркӣ буд. Ман хондам, асар ба ман хеле писанд омад, аз сабабе ки унҷа дар бораи оне ки чӣ хел мо калонсолҳо метавонем ҷаҳони як нозуки кӯдакро метавонем шиканем. ва аз ҳамин сабаб ин асар ба ман хеле писанд омад ва вақте ки ман ба театр омадам ва бори аввал асарро хондам, вай на ба ҳама ба труппа маъқул нашуд. наомад. ёдат ба бошад вақте ки оҳиста оҳиста актёро кати кора сар кардем ва оҳиста оҳиста ҳама чиз ҷомаи ну как бы вай афтид ҳама
репетицио тамринот репетицио сар шудан ва ман фаҳмидам ки ин актер шояд ба ин рол хубтар бояд мувофиқ меояд ё он актер ба ин рол мувофиқтар аст ва вақте ки ту медонӣ ва умуман вақте ки ту як чиз туро хеле не то что интересует, а проблема, которая тебя волнует очень сильно, по-настоящему сильно, як проблема ки туро хеле сахт ҳама ҳастиятро мегирад ва ҳамун идеи ту ба актёрҳо ҳам наздик мешавад ва онҳо ҳам дар ҳаёт ҳамин хел проблемаҳоро медонанд актёрҳо ва ҳам мо якҷоя шуда дар рӯи асар кор кардем ва як спектаклро баровардем ки баъд актёрҳо ман ба мегуфтанд ки вақте ки малимаҷон мо ин спектакля бозӣ мекунем як актриса гуфт оймо гуфт ки ман касалхона рафтаму духтури ҳамун беморхона омаду гуфт ки шумо чӣ хел асар мондетон аз гирьяе куштетон моя представиш ҳамин хел мегӯяд ки ҳама меомаданд дар ҳамон худи худам ҳам вақте ки тамошо мекардам ин буд мақсади таҳия карданатон ки яъне ки тамошобин як чиз баҳра гирад як чиз бетаъсир намонад яъне нисбати кӯдаконаш хеле ва хеле вай бошад бодиққат бошад фаҳмад ки дили кӯдак чӣ мехоҳад наранҷонад кӯдакашро ҳозир ман масалан дар кӯча мебинам ҳамин мераванд дод мезананд ҳақорат мекунанд падару модар кӯдакҳояшон дили ман ҳамеша хиҷолат мегирад масалан япониҳо кӯдакашонро ҷанг намекунанд медонӣ ҳамина бале ман медонам ки умуман ҷанг намекунанд ҳатто алодин кифоя мо ош кардан нестем мо оши палав кардан нестем мо камтар ба суҳбат овора шуда хеҷ гам не сабзи зарар намекунад худам мехӯрем метавонем дафъи дигар масалан хуш наку метавонем тавдонро равшан кунем баланд кунем нигина муаллимаро аз донишкадаи фарҳанг ва санъат баъд аз хатм кардани шӯъбаи актёрӣ боз шумо чандин шогирдони дигар дарс додед агар хато накунам маҳорати актёрӣ бидуни беғарз аз оне ки мо номбар кардем чанд нафари дигарро боз ки шогирдоне ки шумо дарс гуфтед ман метавонам шумо як муддат ман омадам шумо дарс мегуфтед ба манин он як шӯъбаи бахш ман як гап гуфтани алодин вақте ки ман амин касби муаллимиро интихоб кардам баъд муаллим мақсудшои матшоев ба шогирдонаш як гап гуфт ва ман бо он кас розӣ ҳастам гуфт ки ба шогирдонаш ҳамон рӯзи якуме ки ба дарс даромаданд гуфтанд ки ҳозир ҳамаи шумо дар курси ман мехонед ва ин он маъноро надорад ки шумо ҳамаатон шогирди ман шуда метавонед бале фаҳмидӣ ба бисёриҳо дарс шояд гуфтам лекин на ҳамаро шогирди худам ҳисоб мекунам ва фикр мекунам ки ман хеле хурсанд мешавам агар шогирдои ман як кори хубе кунанд аз ҳама дастовардҳое ки ва ё дар санъати театр дар санъати синамо дар санъати мусиқӣ масалан ҷаъфар ва ҳотам ман фахриддин маликов хурсанд мешавам масалан аз ҳама шогирдон дар сатҳи мусиқӣ ман ҷаъфара зиёдтар ҳурмат мекунам ва ман метавонам гуфта ки дар театри ҷавонон ҳам чанд шогирдони шумо кору фаъолият мекунанд дар театри ҷавонон масалан дар бисёр аз лаҳзаҳои гуворо хуб дӯст медоранд гулбиро масалан касам шумо ба он касам дарс додагӣ будам гулби вақте ки дар институт мехонд вай хеле сахт ба Тамар Мақсудовна Абдушукурова тақлид мекард дар либоспӯшӣ дар ороиши мӯй умуман аввал хеле тақлид мекард хеле хуб аст ки тақлид карда баъд устаи роҳи худатро пайдо мекунӣ ба ин шахси бузург тақлид кардан ба профессор ба ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ба муаллимаи хеле хуб оне ки вазири маданияти он солҳо буданд тақлид кардан хеле хуб аст хеле хуб аст он кас шоиста аст тобаи мо гарм аст так якта сковородка ба кор мекунем дута ман аз худамам равшан ман метавонам камтар аз ин так алозим пеш аз оне ки мо бояд ки ҳар як намин маҳсулотро алоҳида кам аст равғанашо бисёр
кифоя. ба худам миқадар андозам мардазманам гаш зиёд барои Анам. зиёд аст алозин камтар. хош ман чӣ кор кунам барои так акнун бояд ки бо имҷонро шумо бирён кунеду боинҷонро ман бирён гирифта. мекунам сабзиро алозин сабзиро ҳамин таф метед лекин вай нашавад сахт бирён нашавад бояд ки ним зинда монад ним зинда шуд так ман сабзии ман ним зинда ва инаша ман дозам бақлаҷонро анамихел аз вай аз Хорош. дӯстони азиз зиёд карди алозин ҳеҷ гап небуд камтарашон мегирам так хеле хуб кардием ва так ну ладно поторопились ҳеҷ гап не гуфти вай қаҳрамони филми асираи қавқоз ки тараписани надора тараписани ва ман фикр мекунам ки хуш ки бошад мо оҳиста оҳиста муаллимаро нигинаро аз донишкадаи фарҳанг ва санъат мебарем ба аспирантура ба шаҳри Санкт-Петербург донишкадаи давлатии театр синамо ва мусиқӣ да бале хуш чӣ сабаб шуд ки шумо гуфтед ки ман як ба тарафи Санкт-Петербург рафта таҳсиламро идома диҳам ягон эълоне буд ё ки инам не ин бо мурури замон вақте ки соли 92-91 мо дар театри нимҷазира кор мекардем театри нимҷазира барҳам хурд бале бале ва ман қарор қабул кардам ки шояд хуб мешавад ки ман раваму дониши худамро боз зиёдтар кунам дар соҳаи педагогика бале бале мас яъне боз ҳам рушд диҳам ҳамин касбамро ҳамин касби омӯзгориро педагогияро Борис Бибиков мехостанд ки ман ба Москва равам лекин ман ба донишкадаи ҳамун санъати театрӣ шумо омадед ба шаҳри Санкт-Петербург ки буданд омӯзгоратон ки кадом роҳбари бадеиятон ки буд ҳаммаслаки Георгий Товстоногов Аркадьевич Кацман буданд яке аз педагогҳои бузурги соҳаи актёрӣ ва режиссура ва ман бо он кас вохӯрдам умуман мегӯям алодин ки дар ҳаёт вохӯрӣ бо шахсиятҳои бузург ба ман муяссар гардид ва ман аз ин хеле шодам чунки агар ки ту бо шахсияти бузург вохӯрӣ ин ба шахсияти ту таъсир мекунад камоли ҳамнишин бар ман асар кард умуман олами Санкт-Петербург худаш як дунёи санъат аст як шаҳре аст ки шаҳри зеботарин шаҳри дунё ва ман хеле дӯсташ медорам баъд медонӣ бо чӣ фарқ мекунад аз Москва бо фарҳанг ва маданият масалан вақте ки ман дар Петербург як касеро мепурсидам ки как пройти к этому театру вай то маро анами то ки меистаду мефаҳмонад бо нигоҳ мекунад аз пушта ки ту то ҳамунҷо расиди оё ами меистаду маслиҳат доду ин дар Санкт-Петербург ин дар Санкт-Петербург яъне бисёр одамоне ки албатта ин ҳамун фарзандони ҳамун шахсҳо ҳастанд ки дар муосираи буданд дар блокада буданд ино бисёр як одаму одамгариву инсондӯстиашон хеле дар ҳақиқат баланд аст фарҳангашон бисёр баланд аст ва маданияташон ва хеле хуб аст хуш ва шумо дар он ҷо як муомила муносибат некӣ фарҳанг шахсони бисёр устодони хуб мо гуфтем ки шумо масалан бо Кацман як шахси бисёр бузург як профессор омӯзгори бисёр қавӣ дар сои он кас ҳам мешиштеду дар сои он касро на танҳо мешиштам меомӯхтам он касам ба шумо дарс мегуфтад дарс гуфтанд
ман 3 моҳ дар дасти он кас. аспирантурае ки дар Не, ин факультет повышения квалификации буд бо такмили Аркадий Шкаф. ихтисос, бале. А вақте ки ман аспирантура рафтам, роҳбари баъдии ман артистка, народная артистка. хизматпеши Халқи Россия, Тамара Михайловна Абросимова, ки дар театри Абросимова? Комиссаржевский кор бале мекард. Абросимова кас дар таърихи худи театри ҷаҳонӣ як шахси бисёр бузургам ва Устоди устоди хуб ҳастанд. хуб ҳастанд. Так, есть. пиёзи мо ҳоло шуд Да. ё камтар гирек боиса мегинам Не, кифоя алозим. Шуд, андоз дар. меандозам Пиёзаму зиёд хушкани шуд. чӣ метавонед боз хотираҳоро аз шаҳри Санкт-Петербург? фарҳангӣ шаҳри бисёр бузург пойтахти шимолии Россия Санкт-Петербург ба мо гӯед. хуш Ман ки фақат дар он вақт бо театр сару кор доштам. Баъд унҷа масалан Питербрук спектакляш овардагӣ буд. Стрейлер овард, Зануси овардагӣ буд спектакляшона. Ман тамошо мекардам спектаклҳои барҷастатарини дунё ва Россияро. Да? Баъд чӣ гӯям? Ами дар Санкт-Петербург ҳаётам фақат бо театр мегузашт. Ман ҳамон вақт худамро ба театр бахшида будам. ман имрӯзҳам ман мебинам ки кору фаъолияти шумоам беусуд дар ҳамеша аст дар театр аст. ягон намоишномаи тозае нест ки шуморо набинед, дар он ҷо набошед ва ҳамеша мебинед ва чанд муддат ҳатто аъзои ҳакамон будед дар фестивали ҷумҳуриявии парасту дидед вазъи театри моро, имрӯзаи театри моро масалан ва метавонед қадар аз таҷрибаву аз омӯзхӯнатон. Ман хеле ғамгин мешавам ки тамошобини тоҷик ба театр намеравад. ин чиз дар мо ҳаст. дар ҳақиқат мо бисёр вақт тамошобинро ҳамсӯҳбат мешавам. даъват мекунем ки ба театр биёянд, яъне ки мо ташкил мекунем ки биёянд. ихтиёрӣ шояд як теъдоди 15% шояд Масалан, аз аҳли зиё омӯзгорон биёянд. вақте ки барои кӯдак хеле чӣ гӯям важна. бисёр муҳим аст. Муҳим аст ки падарат туро куҷо мебарад. бале. Вақте ҳозир ки берем ба компютербозӣ мекунем писарам, нею? да, вақте ки масалан солҳо мегузаранду фарзандаш мегӯяд ки вақте буд ки падарам моро ба филми ҳиндӣ бурда буд масалан, ё ба он театр бурда буд. Ин як хотираи бисёр хуб барои фарзанд аст. вақте ки падараш ё модараш ба ягон ҳозир ҳамин анъана гум аст дар тоҷикон. ин тарбия аст. манам худам ба ёд меорам ки он пешрафта дар он толори синамо, кинотеатр, курпачаҳое мепартам, ҳозир модарам бо падарам меоянд ва кинои мисол филмҳои филҳо дӯстони ман, масалан нои ман масхарабоз ё ин ки овора, ҳама якҷоя оилавӣ тамошо мекардем. ман бештар онро тамошо мекардаму ва ҳушам ба модарам буд ки модарам бисёр дили нозук доштану баробари мурдани ҳар як филе ки дар он ҷо буд ё ки қаҳрамонои оби дида мерехтан мекард ки тарбия аст. Тарбияи дар даруни оила. Оила, бале. шумо оз дар бораи имрӯзҳо шогирдоне ки тарбия кардаед, ман медонам ки як анъана аст ки ҳар як устод, ҳар як муаллима, омӯзгор ҳамеша аз пайи эҷодиёти масалан шогирдаш назора карда меистад, фикр карда меистад, ҳамеша дар мадди назари ӯ аст. шумо имрӯзҳо масалан он шогирдоне ки тарбия гуфтед, дарс гуфтед, онҳоро имрӯзҳо ҳамеша бо онҳо дар намоишномаҳои онҳо рафта эҷодиёти онҳо ҳамеша бархурдор ҳастед? аз онҳо боз меомӯзам. ҳозир ҳамин хел шудааст ки шогирдо баъзе шогирдҳо дар масалан дар дубляж мастура масалан вай мана дубляж ҷиғ мезанад ва ман аз вай боз сабақ меомӯзам ва кори устодӣ есть менторское искусство вақте ки устод ва шогирд аз якдигар меомӯзанд.
نه تنها من در بالای وی باید که میخوام استاد و شاگرد در یک جایگی میسبزند. هم استاد میسبزد و هم شاگرد. برای که Достоевский گفته است شاگرداش با که мы будем учиться друг у друга. میدونید همین چیز همین سخنان رو من چندین بار شنیدم از استادانی که با اونها به من درس گفتن، یعنی که ما در مکتب یک استادی داشتیم همیشه یکون شعری یکون مثلی که یا بیتی که اگر لازم میشد ما از او سوال میکردیم برای تفسیر کردن، برای معنی داد کردنش. اون کس رفته جستجو میکردن، میگفتن لغت های، بعد میگفتن که دوستان شما چقدر با ما رو اینقدر من واژه های نو، کلمه های نو، لغت رو گفتم، اینقدر شما ما رو آموزاندید، من باز رشد یافتم. یک جایگی. بله بله. الودین از تو گرم است یا از من؟ از تو گرم تر است. بله. این آخرین چیزی که ما تف میدهیم. بله. همش تف دادیم. اکنون ما میگیریم приправи، да? بله. Вот این مرچ. مرچ. من میبینم که شما با تئاتر مایکوفسکی هم زود میروید، با تئاتر لووتی هم میروید. در تئاتر مایکوفسکی هم شاگردان من هستند. بله بله. و تئاتر مایکوفسکی رو من خیلی دوست میدارم. بله تئاتر. خوش در اونجا با شما شاگردان شما اونجا کار و فعالیت کردم و پیروزه در اونجا کار و فعالیت کردم. خیلی اکتریسه خوب شده است پیروزه. اکتریسه خوب شده است. بله بله. خیلی با مهارت است. یکی خورشید کار و فعالیت میکنن مصطفی و خودی خورشید عموما حیاتش رو به تئاتر بخشیده است. یک قدم در اونجا کار و فعالیت میکند، من میدونم. شما عموما در زندگیتون در کار و فعالیتون شما فکر میکنید هر یک تجربه کردید، با شاگردان درس دادید، به همون اکتورانی که جوانانی که میخوان اکتور شوند چی مصلحت میدید؟ چی باید اونها چی رو آموزن؟ یا که امروز اکتور کار میکنن، یا که چی توصیه میدید؟ میخوام که اکتور بسیار کتاب خوند. بله. بسیار مطالعه کند، بسیار در درون مردم باشد، پرابلم مردم رو داند. میخوام که اکتور گفتی دولت عبیدالله فقط میگوید که میخوام که اکتور دانشمند باشد، لیکن خود طبیعت اکتوری شاید خیلی باشد که نه همه اکتورها اکتور بزرگ در نظر دارند، مثلا اسماکتونوفسکی. بله. اونقدر اسماکتونوفسکی میگویند که اونقدر آدم دانا نبود، لیکن اکتور به همتو است. و در همین طبیعت اکتوری یک چیز بسیار چی بگم свои тайну سیری خودش دارد، همون شخصیتی که اکتور بزرگ می شود. عموما من فکر میکنم که اکتور باید که برای همه وای باشد، معما باشد. همین را داشته تواند همین معمایی خودش رو که تماشابین خواهد با اکتور واخورد، خواهد با او هم صحبت شود، خواهد از او سبق آموزد، خواهد خیلی که من پسری عمم هست بهادر و من گفت که نگین جان تو همون علودین میشناسی؟ گفتم ها. گفت یک بار من همون بچکت شناس کن، میخوام از نزدیک و ببینم. پنیمش بهادر گفت. بهادر علودین این معماست. معما مثل بسیار هنرمندانی بزرگ. Да. نه ما برای اکتور شدن، اکتور کسب خیلی دشوار است. برای که تو باطنت رو میکشویی، تو همون دردی که نه آدم عموما دردش رو پنهان میدارد و تو میکشویی، نشون میدی به تماشابین. بله. شما گفتید یک چیز باید آمد بوره از حیات استاد عبیدالله رجب به فکرم برادر ازم خود دولت فناخت کردن که او رو دعوت میکنن یک گروه مردم اونی که مخلصانشان بودن آرزوی دیدار اون کسا داشتن و اون کس آمدن میشنن و یک کس در حیات بسیار آدمی جدی بودن. شما میدونید بسیار آدمی جدی، بسیار کم شوخی میکنن که وای اون جاذبه ای که همه هنری داشتن در سینما به مثل استاد و در تئاتر
вақте ки мешинанд ин тараф он тараф гап мезананд ва бисёр ҷиддӣ ҷавоб медиҳад ва худашон аз саҳнаҳои ӯ нақлҳоро карда ҳамун суҳбатро метасфонанд хулоса мегӯянду механданд ва дар охири он анҷоми он нишасту суҳбат базмашон мегӯянд устод ин чӣ нагуфтӣ баъд устод мегӯяд ки охи худатон ҳамаша аз номи ман гуфта додед ман дигар чӣ гӯям ҳамаша худатон нақл кардед яъне ки бисёр ҳунарманд муаммо аст яъне ки санъат касб ин касб аст ва зиндагӣ ин зиндагӣ аст бале ва ман шумо мегӯед ки ҳатман хонанд омӯзанд донишманд шаванд бале он вақт шумо як сухани шумо гуфта метавонед ман ҳамеша хабардор бошанд аз анамин навовариҳои театр синамо бисёр тамошо кунанд масалан санъати махмалбоф ҳаст феллини ҳаст чаплин аст тамошо намекунанд ку ман борҳо такрор мекунам вақте ки леонид гайдайро бораш хондам ҳар як филме ки ӯ мегирифт ҳамон шаб ӯ шишта тамошо мекард филмҳои чарли чаплинро то ин ки ӯ ба ӯ илҳом мебахшед шумо дуруст мегӯед яъне ки аз ӯ як нерӯ мегирифт энержӣ мегирифт Аркадий Ильич Кацман мегуфтанд, ни в одной профессии не награждают за воровство. Только в нашей профессии, барои ки мо санъати актёрҳои бузурга мебинем, ҳамун баъзе чизҳои аз онҳо медуздем, аз мардуми оддӣ ҳиссиётҳоро мебинем, тамошо мекунем. Мегӯянд ки Леонардо да Винчи вақте ки дар болои мурдани падараш истода будааст ва фақат назора мекардааст ки чӣ хел тағйир меёбад ранги мурда. ранги ки ҳозир одаме ки гузашт аз тасвир мо ҳам ҳамин хел мо ҳар намуд эҳсосро мо аз мардум назора мекунем ва ба худамо ба копилка гуфти маълимои мо мегирем сандуқчаи ки мо дар хотир дорем ва баъд вақте ки образ меофарем онро истифода мебарем. ба Нигина Раҷабова ман даъват мекунам ки як бахсус боз як курсе гирифта боз тарбия кунад курси актёрӣ не курси коргардонӣ режиссураро ба мо дарс диҳад режиссураи театр мо ҳозир камтар дорем ва ё ин ки курси масалан такмили ихтисоси режиссура чаро не хеле хуб мешавад бале мана дар охир мо бояд ки кунҷити сафед кунҷити сафед давай хош кунҷити сафед бисёр ба дурӯш монанд аст ба одамоне ки масалан аллакай синну солашон баъди 50 ҳаст фоида дорад барои он ки устухонҳоя мустаҳкам мекунад яъне калси дорад калси дорад дар таркибаш хеле кифоя аст ман ҳамаша мемондам бале ҳамаша андозид намешавад дуюмаш қошиқ дорам алӯзи всё ана акнун омехта мекунем ва бояд ки 1 соат дар яхдон ин худ вай кунад хуш ки бошад мо фурсат дорем ҳозир 1 соат ба яхдон мемонем баъд аз чанде боз метавонем бояд ба якбараш лекин ман вақте ки дар хона мепазам якбора хӯрдан мегирам бале пас мо тасаввур мекунем ки мо дар хонаем дар яхдон намемонем ва ҳозир мечашем ҳозир аввал ваяша мебинем алудин аввал мебинем ки намакаш чӣ хел шуд мо ба ҷои намак боз хотиррасон мекунам ки чиз истифода бурдем ва сиркоам андохтем бале ба ҷои сирко лиму дӯстони азиз инак хӯриши мо омода шуд тайёр шуд ман аз шумо хоҳиш мекунам бо ҳамроҳи мо бошед баъд аз чанде мо ҳунари катбонӯи хуб яъне меҳмони гиромии мо Нигинаҷонро баҳогузорӣ мекунем баъд аз чашидани хӯриши Боимҷон бо тарзи кореягӣ хуш ки бошад бинандагони азиз инак хӯриши мо Боимҷон бо тарзи кореягӣ омода шуд тайёр шуд ташаккур Нигинаҷон
дар ҳақиқат дар суҳбат мо камтар овора шудем 1 соат инро нигоҳ доштем чуне ки Нигина гуфтанд бакун мана ҳозир вақти баҳогузориаш шуд кани бинем марҳамат Нигинаҷон шумо сайр кунед аспирин надохта будем заҳр надорад хуш намакашка не намақаш хуб аст медонед ман фаҳмидам барои чӣ мо инро каме дар равған мезебонем дар ҳақиқат бисёр бомазза хушкур бисёр ҳам тарзи тайёр карданаш осон аз ин хӯриш ба фикрам чуне ки шумо гуфтед фоида зиёдтар аст барои худи организм ва ташаккур ташаккур ки вақт ёфтед пайдо кардед омадед ба барномаи мо Нигинаҷон марҳамат ягон гуфтанӣ дошта бошед метавонед марҳамат мехоҳам ки мактабҳои нав кушода шаванд устодони бузург бошанд мехоҳам ки театрҳои нав мехоҳам ки ватанамон гул шукуфад бале ва ман фикр мекунам ки модаме ки шумо роҳбари ман чӣ гуфтанистам модаме ки шумо пешаатон касбатон омӯзгорӣ аст ва коргардонӣ аст ва ман дар баробари шумо мегӯям ки тамошобинон ба театр биёянд театр тоҷик ва синамои тоҷик рушд кунад албатта ва ҳатман ва мо шуморо бинандагон интизор ҳастем дар театрҳо ва дар толорҳои синамо ҳамаи хизмати мо ҳамаи меҳнати мо баҳри фақат шумост хуш ки бошад бинандагон бо ҳамин барномаи мо ба охир расид ташаккур боз як бор дигар ба Нигинаҷон аз номи ҳамаи шумо то барномаҳои дигар барномаҳои лазиз ба Аловдин бошед саломат бошед бинандагони азизи мо ама саломат бошед